салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Гарм Кадара. имрӯза навори мо аз деҳаи Хост ва кӯҳу пуштаҳои мардуми Хост. деҳаи Хост яке аз деҳаҳои ноҳияи Рашт мебошад, ки аз дигар деҳаҳо дар баландии зиёда аз 200 метр ҷойгир мебошад ва бениҳоят деҳаи фасон ва боду ҳавояш дилнишин мебошанд. хуб имрӯз мо хостем каме ҳам бошад навор гирем аз зафти корҳо ва ҳоли мардум бохабар шавем, ки дар ин шабу рӯзҳо ба чӣ корҳо машғул ҳастанд. чӣ ки дар навор маълум аст, аксарияти нафарҳое ҳастанд, ки аллакай алафдароро буд кардаги ҳастанд ва нафарҳое ҳастанд, ки машғули алафдаро ҳастанд. мо камтар навор гирифтем аз рафти корҳо. мардум аллакай хайнаҳо ё ки палаткаҳои худро дар кӯҳу пушта зада дар ҳамин ҷо шав меистанд ва ҳаракат мекунанд, ки барои чорвоҳои худ захирае созанд, то аз сардии зимистон танқисӣ накашанд. наворе ки мо имрӯз гирифтем, дар вақти навор гирифтан ҳаво бошад хокбориш аст ва навори мо каме ҳам бошад хиратфаромадагӣ аст. дӯстони азиз, бихотире ки ҳаво хокбориш аст, мо навори хуб гирифта натавонистем. дар ҳамин ҷо навори худро ба анҷом мерасонем. фикрҳои худро дар каната бинависед ва лайки қиматбоҳои худро гузоред. боқӣ дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳдори шумо.